Мехоҳам махсус таъкид намоям, ки бузургони мо борҳо фармудаанд, ки танҳо сатру сиёҳпӯшӣ ва куркурона тақлид намудан ба фарҳанги бегона нишонаи боиффат будани занону духтарон нест. Мо мисолҳои зиёде дар даст дорем, ки аз ҷониби занону духтарони сатрпӯш истеъмоли маводи мухаддир, одамфурӯшӣ ва боз баъзе кирдорҳои дигаре содир карда мешаванд, ки аз суннату анъанаҳои миллии мо, ҳуввият ва шаъну шарафи зани тоҷик тамоман ва фарсахҳо дуранд. Ман намегузорам намоиш нишон диҳам, ман намегузорам, чунки нангу номус дорам. Ба чӣ корҳо машғул ҳастанд? Мисли он шайхҳое ки намоиш медиҳанд, аз онҳо да бадтар ҳастанд баъзанашон.